косметологияи манро ҳамаи шумо ҳамдиёрони азизро бо фарорасии соли нави 2023 шодбош гуфта аксияи соли навии худро эълон мекунад. дар ҳама намудҳои хизматрасонӣ аз ҷумла тоза кардани рӯй бо ултрасадо, ниқобҳои алгинатӣ, маҳси рӯй, пилингҳои гуногун, мезотерапия ва ғайраҳо бо 20% тахфиф ба шумо хизмат мерасонем. аз таҷҳизоти табобатии сифатан беҳтарину замонавитарин истифода бурда зебогии рӯю пӯсти шуморо кафолат медиҳем. аксияи мо аз 20 декабри соли 2022 то 12 январи соли 2023 идома ёфта ҳангоми ташриф ба ҳар яки мизоҷон тӯҳфаҳои соли навӣ низ дода мешавад. шитобед, рӯзҳои аксияи мо маҳдуд аст. бо косметологияи манро соли навро бо зебоиву муҳаббат истиқбол намоед. суроғаи мо шаҳри Конибодом, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 411, рӯ ба рӯи қаҳвахонаи Мерос. телефонҳо барои маълумот 92 760 07 86. косметологияи манро ҳамеша зебо бимонед.